салом бинандаи азиз, сархати хабарҳост ки чун маъмул аз студияи марказии радиои озодӣ пешниҳоди шумо мешавад. имрӯз 27 феврал аст ва дар барнома аз муҷозоти даҳҳо нафар дар Тоҷикистон барои ба шавҳар додани духтарони ноболиғ, идомаи ҷустуҷӯи ҷасади ду мусофир дар роҳи Душанбе-Чаноқ, вокуниши парлумони Ӯзбекистон ба қазияи муҳоҷироне ки бо талаби пардохти маошашон дар Русия эътироз карданд хоҳем гуфт. ҳамчунин хабаре дорем дар бораи ситоиши президенти UFC аз ҳаводории бесобиқаи тоҷикон аз варзишгар Нурулло Алиев. ҳамин лаҳзаҳо дар саросари Украина садои бонги хатар ба гӯш мерасад. тибқи гузоришҳои расида субҳи 27 феврал 13 ҳамлаи ҳавоӣ ва 5 ҳамлаи мушакии нирӯҳои Русия ба инфрасохтор ва ҳадафҳои мулкии Украина ба қайд гирифта шудааст. дар ду ҳамлаи ҳавоӣ ҳавопаймоҳои бидуни сарнишини истеҳсоли Эрон шаҳид 136 истифода шудааст. шоми якшанбе президенти Украина Владимир Зеленский гуфт низомиёни кишвараш дар наздикиҳои шаҳри Авдеевкаи вилояти Донецк як ҳавопаймои Русияро сарнагун карданд. ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Украина мегӯяд дар 24 соати гузашта нирӯҳои Русия ба шаҳрҳои вилояти Донецк 81 ҳамла роҳандозӣ карданд. дар ҷавоб нирӯҳои ҳавоии Украина 4 ҳамлаи ҳавоӣ амалӣ намуда як ҳавопаймои Су-25 Русияро сарнагун карданд. ҳамчунин рӯзи якшанбе ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Украина иттилоъ дод ки ҳавопаймоҳои Русия дар Авдеевка, Бахмут ва дигар шаҳрҳои вилояти Донецк фаъоланд. дар 4 соли ахир дар Тоҷикистон тақрибан 90 нафарро барои ба шавҳар додани ноболиғон ба ҷавобгарӣ кашидаанд. бино ба омори Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон соли 2022 12 нафар барои издивоҷи ғайриқонунии духтароне ки тибқи қонун ба синни оиладорӣ нарасидаанд муҷозот шуданд. солҳои пештар ин рақам зиёдтар будааст. дар гузориши ҳафтуми Тоҷикистон ба кумита оид ба хатми нақзи ҳуқуқи занон дар Созмони Милали Муттаҳид ки моҳи декабр нашр шудааст омадааст аз соли 2017 то 2022 дар кишвар беш аз 100 ҳолати бастани ақди никоҳ бо духтарони то 18 сола ба қайд гирифта шудааст. дар Тоҷикистон синни расмии издивоҷ 18 солагист. мақомот мегӯяд бо вуҷуди ба роҳ мондани барномаву чорабиниҳои зиёди фаҳмондадиҳӣ барои пешгирӣ аз издивоҷи бармаҳал ин мушкил ҳанӯз ҷой дорад. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд омори издивоҷ бо духтарони ноболиғ эҳтимол бештар аз нишондоди расмист, зеро дар бархе ҳолатҳо хонаводаҳо танҳо бо бастани ақди никоҳи мусалмонӣ иктифо мекунанд ва расман издивоҷи худро ба қайд намегиранд. ҷасади ду мусофири зери тармамонда дар роҳи Душанбе-Чаноқ то ҳол пайдо нашудааст. масъулини идораи фавқулодаи ноҳияи Айни 27 феврал ба радиои Озодӣ гуфтанд рӯзи гузашта ҷасади ду нафар, як мард ва як занро пайдо карда ба ноҳияи Шаҳристон фиристодаанд. дар беморхонаи марказии ноҳияи Шаҳристон ба радиои Озодӣ гуфтанд дар пайи фаромадани тарма як нафарро дар ҳолати вазнин бистарӣ кардаанд. ӯ Кибриё Худойбердӣ ва сокини 37-солаи ноҳияи Қубодиён будааст. мақомот шахсияти афроди фавтида дар ҳодисаи дирӯзро эълон накарданд. кормандони бахши ҳолатҳои фавқулодаи ноҳияи Шаҳристон гуфтанд эҳтимол рӯзи гузашта ду мошин дар наздикии нақби Шаҳристон зери тарма монда бошанд. дар ширкати АРС ҳам гуфтанд чунин фарзия ҷой дорад. дар пайи фаромадани тарма равод дар роҳи самти Душанбе-Хуҷанд рӯзи 26 феврал маҳдуд шуда буд ва танҳо нимашаби гузашта роҳро кушоданд. баъди заминларзаҳои маргбори Туркия ва Сурия ки моҳи равон ҳаёти ҳазорон нафарро аз байн бурд, мақомоти Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки муқовимати биноҳои бисёртабақаи кишварро тафтиш кунанд. ин тафтиш аз чӣ иборат хоҳад буд? дар сурати мутобиқат накардани хонаҳо чӣ иқдомеро метавон интизор буд? ҳамкоронамон дар Душанбе ин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва дар барномаи ахбори Озодӣ тафсилот пешкаши шумо мешавад. парлумони Ӯзбекистон қазияи муҳоҷиронеро ки бо талаби пардохти маош дар Русия эътироз карда буданд зери назорат гирифтааст. бино ба хабари сомонаи расмии Сенати Ӯзбекистон ба муҳоҷироне ки дар ин гирдиҳамоӣ ширкат карданд ёрии амалӣ расонида мешавад. беш аз 1000 муҳоҷири тоҷику ӯзбек ки дар ширкати Крокус Груп дар Москав кор мекарданд рӯзи 22 феврал эътироз ва талаб карданд ки маоши 4 моҳаашон дода шавад. мақомоти Тоҷикистон дар робита ба ин қазия вокуниш накарданд. сафорати Тоҷикистон дар
در روسیه با آزادی گفت از مهاجران شکایتی نگرفتند. کمیسیون ملی مبارزه با قاچاق انسان و کار اجباری پارلمان ازبکستان گفته است این قضیه را پیگیری دارد. مقامات روسیه گفتند رهبریت شرکت کراکوس گروپ با اعتراضگران واخورده وعده کرده است که معاش آنها را برمیگرداند. اما مهاجران قبلا گفته بودند که به وعده های شرکت دیگر باور ندارند. Дана Вайт, президенти UFC аз дастгирӣ ва ҳаводории тоҷикистониён ҳангоми рақобати Нурулло Алиев размкори тоҷик ситоиш кард. ӯ бо нашри наворе ки дар он ҳазорон нафар дар нисфи шаби 25 ба 26 феврал барои мухлисӣ аз Нурулло Алиев дар варзишгоҳи Душанбе ҷамъ омада буданд гуфт: бубинед чӣ теъдод аз одамон барои дидани аввалин муҳорибаи Нурулло дар UFC ҷамъ омадаанд. Ин олӣ аст. Нурулло Алиев размикори тоҷик дар муҳорибаи омехта ё MMA дар аввалин рақобаташ дар мусобиқоти UFC Vegas 70 дар вазни сабук пирӯз шуд. Навори ҳаводории мухлисони тоҷик ки дар он ҳама ба як овоз номи варзишгарро садо мекарданд қабл аз шурӯи рақобати ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд. Нурулло Алиев шаби 26 феврал дар шаҳри Лас-Вегаси иёлоти Невадаи Амрико Рафаэл Алвеси бразилиягиро шикаст дод. ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асъор ки Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯз 27 феврал таъин кардааст. 1000 рубли русӣ бар ивази 143 сомониву 50 дирам, 1 доллари амрикоӣ 10 сомониву 90 дирам ва 1 евро 11 сомониву 51 дирам таъин шудааст. қурби пули хориҷӣ дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. ташаккур барои ҳамроҳӣ бинандаи азиз. Барои дидану шунидани хабару гузоришҳои дигар 4 соат баъд дар барномаи Ахбори озодӣ моро ҳамроҳӣ кунед.